салому алейкум дӯстони азиз. имрӯз истироҳаткунандагони ошошгоҳи доктор Тоҳирӣ мана имрӯзи якшанбе омадан ба Искандаркӯл. мана ҳамин болои оби шитаги ҳозир об менӯшам. об беҳтарин дору. мана инҷа вақти обед шуд хӯрок мехӯрам. якта номота ман номбар мегирам аяксар. мана инҷа устоди ман бо 10 солаги Карим Хоҷаев 80 сола ҳаҷкарате чемпиони ҷаҳон Мирзомуддин 80 сола Фирӯзҷон будан номатон чанд сола шумо? 43. Алифҷон шумо чанд сола? мана ҳамино мехоҳам ки барномаи мана амалӣ кунанд, ёд гиранд то 100 солагӣ бемор нашаванд. сабаби дарозумри инсон ҳамин сайру гашт, табиатда рафтан, бадбинию бахилӣ накардан, табиатро дӯст доштан, одамои дӯст доштан. мана вақте ки инсон ба ҳамихели идеаҳо пайдо мешавад, ҳатман 100 сол умри дароз мебинад. пурхӯриам кардан дар кор нест. иллати мардум пурхорӣ буд, хӯрдани пур тухми беморӣ буд. агар кам хӯреду ҳаракати зиёдтар кардед, организм як хел кор карда меистад, бемор намешитод. ва ба фикрам ҳамин барномаи мо амалӣ мешавад. ҳар 2 сол мебием ҳаминҷа кайд карда мегирем. عملی در حقیقت عملی شده است. саломат бошед то 100 сола шед мана.